салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх TG. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Анака, ё нархош чӣ хел ака? Акаи тинка сабз глянцевый шамеган 0,21, нархш 34 сум то 33 то 32 сум савдо мешавад ака. Черепица чи? Черепица да ака и бариш ягай черепица тинкаш 1,25 бариш барои ки дарозай хели бариш Черепица отдельно мешавад? Черепица отдельно. И тинка 0,3 ака. 0,3 шоколадный ака. И 44 сум то 43 сум савдо мешавад ака. 0,3 тоза. И шака 0,3 матвия. Тинка 0,3 матви сиёҳ ака. нархш 47 сум то 46 сум савдо мешавад ака. Иш 0,27 глянцевый сафед ака. И ака 41 сум то 40 сум савдо мешавад ака. И 0,4 ака 0,4 матви шоколадный. талшинаш 0,4 61 сум 60 сум 59 сум мешавад. басай чанд метр мегира клиент амхе бо савдо мешавад ака. иш тинка 0,32 матви ака. иш нархш 50 сум ака то 49 сум 48 сум савдо мекунем ша. иш ака 0,35 севуним ша меган глянцевый савз ака. ира нархш ака ҷон 54 сум 53 52 51 аметием ша. иш 0,35 матви сиёҳ. ишам 54 55 54 то 52 аметием ша ака. иш 0,27 шоколадный ака. ишам 41 сум метрш. иш 0,27 сабза. иш 0,4 сабза. и ам 41 сум ака. ам я нарх размер нархои тинка фақат ай размерошон фарқ мекунад талшиноошон ака. о ака. иш 0,3 сабза ака. иш 44 сум. иш шоколадный тинкой глянцевый шоколадный ака. ва иш тинкай 0,4 иш 0,23 0,23 37 сум ака. ин 0,4 58 сум ака. ай матви нархошон фарқ мекунад арзонтара. и матви ғавзтар меша сифатш. иш 0,35 сафеда ака. 0,35 сафеда ирамон 54 сум сафеди матви ака. о ака. иш 0,4 матви сиёҳ ака. и 61 сум 60 сум ам хели нархош ака. ана тинка черепица ака. 0,35 размер 0,35 мезанем. ай 0,35 поёнаш намешавад барои талшинаш тинк мешавад ака. 0,35 бариш 1,25 1,06 рабочиш меша. як волна хом мера иш ба иш ака. иё боша баршон 1,86 рабочишон мешавад ака. Ози черепица фақат я ранг аст? черепица ака фақат ҳами я размер ози ҳастай 70 сум метрш. 70 сум. о Дига цветош нест. цветош ҳозираш да нест. ҳозира раҳ камтар даромад баромад камтар проблема ба он хотир. Ака номеротон манзилатон ка? номеромон ака 987 28 98 98 тай. хоб манзилмон бозори кушониён ҷои тахтафурӯшо ами сехи тинка як тамоим ака. сехи азизам меганаш диловарам меганаш ака. инавҷа рекламамона болода ака. Рамат кам ака? хоб ака. Ака ё чӣ гуфти ака ё? МДФ. 29 сомон нархиш хай бо савдо мекунӣ ва мебинӣ. Сомона? Якташ чанд метр мебурад? 2,70 дай дарозиш бариш 20. ё ҷо 20 намуд зиёдтар аст. ё то охир ҳама МДФ ан ё ҳам свето аст. но светои пешбидагит МДФ астан. ай ламинато ай ламинато раска 83 сомон. крон оригинал. ва чӣ хели ҳисоб мешавад? Чанд ба чанд мешавад? квадрат ай да квадрат чанд. Квадраташ чанд ай?
کвадратش 83 сомон 83 сомон. бале бале ё пластики стена Ё мок. о ё ҳамаш ламинатан ана болодагош пластики стенаҳоян ё пластикано ё 70 сомон я листи 6 метра бараш 25 ай 1.5 квадрат мешава квадратиш 47 сом меғалта 70 сомон худиша? 70 сом 6 метра 1.5 квадратиш ана бологиё ё паталошни пластикан ё квадратиш 30 сомон ай я донаш 45 сом 1.5 квадрат ай 6 ба 25 Ман почуси. Кападеса. 6 метраш 45 сомон ай 6 метра 45. бале ё 6 метраш 45 сомон Ана рафай. тёпли пол квадратиш 50 сомон Ана иҷа чия рақамон این پلاستیکه این کدوی پلاستیکن یا Ҳамон гап задем. Манзилатон номератон акам? بازار کشانیان مگزین 57 نمره تلفن ما 985 52 4 تا 0 937 338 بازار کشانیان از طرف ورزاب یکم دروازه 57 مگزین Раҳмат кам. مگزین MDF پلاستیک لامینات вагонка дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментаре нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат Маълумоти кам акам? Хеле нархошон. Чанд ба чанд? ино нархошон ё размерашон ака аввал ай размерашон сар кунема размерашон ай 60 сар мешава 60 70 80 90 астай хоб нархошон анами тараф ҳамаш то ана охира 700 сомон бо арзон мешавад 700 сомон. ҳо ҳамаи Бори хайте ҷой? бори Россия хоб ҳаст бо тоҷикиё шастан ҳами чизора И тараф. и тараф ҳама Русия Русия 700 сомон. 700 сомон бо арзон мешаванд ҳамаи размерош ҳастай 60 70 80 то 90 паладно холӣ Баландиш як хеле гап. баландиёшон россикиё фақат д мешаванд тоҷикиёшон бо дугахи мешавад Ана хоб ана ино то анаҷа тоҷикӣ ака то вай сафеди даминора то сафеди даминора тоҷикӣ 750 сомон як 90 мешаванд ҳамаи размерош ҳаст 60 70 80 паладно 90 надорад ино фақат ай ҳама калонош 80 неки як 90 мешаванд на. Не охира бо иҷара буд ба? То иҷара будан? то иҷара То иҷара. вайш уже российский вайш ҳам ҳамин нарх 750 ҳамаи тараф ҳамаш 650 сомонӣ бо арзон мешаванд 750. размерашон ҳам ҳаста Ин тараф я бор дигар гирам ки свет хати и тараф ҳамаш 700 сомон дарои Русия ка 700 сомон. бо арзон мешаванд паладно 80 70 то 90 ҳаст 60 Ана ин тараф то инами сафеда чанд сом буд? то инам тараф ҳамаш хоб 750 сомон фақат иш Русия ва иш тоҷикӣ ва иш тоҷикӣ хоб анаи тараф ҳамаш 650 сомон бале ҳамаш тоҷикӣ анаи тараф ҳамаш 550 сомон бо арзон мешавад 550 сомон. бале Тоҷикӣ аё? Аё шин ду табақа? ин ду табақо ҳар ҳамаи даромад ду табақошон ҳастай кадомаш ки маъқул маша российкишам аст тоҷикишам аст ино 1400 сомон як намудаш як намуди дигаш ҳаст 1200 сомон бо арзон мешавад Би сафеда чиқадар? ва 700 сомон 700 сомон. Манзилатон номератон? хоб бозори кушониён дарвозаи даромадгоҳи 1-2 хоб магазини рақами 14 Номератон ака? 907 15 66 66 Раҳмат кам ака. саломат бош дӯстони азиз раҳмат барои дастгиритон нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментаре нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат аз шумо боша якта лайк саломат бошед